ассалому алайкум дӯстони азиз ва бинандагони муҳтарам, обуначиёни канали Авто ТВ, мардуми ютубу мардуми Нуразватан. дӯстон, имрӯз 21 июни соли 2026 видеонавори зинда кардем баҳри шумо. хоҳишманд ҳастам меҳмоное ки нав омадем ку ҳатман обуна шавен. ин хеле сомонаҳо кам аст. хуб дӯстон, ҳатман барои қабули реклама шумо хона доред, мошин, замин, мол маҳсулот, техникаҳои квартираҳо, хулоса метавонед дӯстон дар рақамҳои рӯи навбуда дар WhatsApp, имо ва Telegram муроҷиат кунед. дар кор шавад, хонаҳои шуморо низ рафта аз наздик видеонавор мекунем ва баҳри бинандагон пешниҳод мекунем. хонаҳои шуморо дӯстон дар 3 YouTube канал ва TikTok, Instagram рекламагузорӣ мекунем ки дар муддати кӯтоҳ шумо савдо мекунем бо хости худо. лайкора бизанед дӯстон, биён ами қиссаро кӯтоҳ мекунем. хоҳатон гирифтеса боша, агар як донаи кофеи талха тайёр кунем бардоро тамошо кунед навори имзора. бубинед дӯстон, квартираҳо аз Душанбе аст. хулоса аз наздикӣ ва аз восе низ ҳаст. квартираи фурӯшӣ дӯстон дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Рӯдакӣ дохил мешавад дӯстон, дар назди светофори Ленинский район. намин Ленинский района бардоро пеши светофор шуда. хулоса ана ҳамин дом. масъалаи алиши агар ҳамин дома дар барш ягон доми дига бале дураст дӯстон ҳаст, аз ҳамон тарафо хулоса шумо мега агар квартира дошта бошен метавонед ки дӯстон абмен кунем, яъне иваз кунем. масъалаи алиши ҳаст. хулоса иборат аз 2 ҳуҷра 56 метри квадратӣ. ҳолати квартира айни ҳол дар ҳисоби коробка дарунаш. хитон дӯстон ҳозир шоҳид шиден ва диден. анаи схемаи бардоро то схемаоша нишонтон метам. 430,000 сомонӣ боз муомила дора аз номи канали мо. рақамҳои охираш 8555 дастӣ аст ва 6114 бошад. акамон WhatsApp дорад. байлони дигар мегзарем. дӯстони азиз, салом алейкум. бо шумо ҳастам Фотиҳат Шаронский, майстри ширкати Атоми, ва имрӯз мехоҳам шуморо дар бораи солнцезащитный стик ай ширкати Атоми камтарак нақл кунам. аввалан дараҷа дар тюбикҳои беҳад хушрӯ ва босифат ҷойгирӣ шудагие ки шумо агар ира истифода баред, нигоҳ кунед 50+ офтоб да пӯсти шуморо зебо нигоҳ медорад. ман ки дер сар кардам истифода бурдана ин маҳсул да аллакай савзина будам, сиёҳ шидам. лекин шумо ҳатман истифода баред, чунки маҳсулотҳои беҳтарин дар ширкати Атоми бо нархи дастрасанд. барои ҳамкорӣ рақамҳои мо нависед ва мо шуморо дастрас мекунем ҳама маҳсулотҳои ширкати Атомиро ва метавонем регистратсия кунем ки худтон харидорӣ кунед. мегзарем ба эълони сеюмон дӯстон. бибинед, мо дар ҷое медонем Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, ҳавароти мис да қарор дорем. ана ҳамин дом мо дӯстон 2 блокай, яъне ки 2 блоки 10 этажа. хонаи мо дар блоки якумай, этажи 4 да дом 10 этаж дӯстон. дар умум бачаҳои азиз, дар умум 48 квадратай. рафти видеоро тамошо кунед. абои дӯстон кардагӣ тайёр. ина нигоҳ кунед, ина мехолад калидор иҷа мешава ҳуҷҷатхона ва бандия. оби гарм, оби хунак, сантехникӣ ҳамаш хулоса кардагӣ тайёр. ҳуҷҷатхонаш дӯстон дарш ама кафе зиндагӣ. вақти омадем тарафи дасти рост мешава якум хона. дӯстон хона як ин ҳамин ҳолат кардагӣ бачаҳои азиз. люстр аҷа дӯстон мешава кухниш. ина бардор азиз, кухни нигоҳ кунед кухниро. ин ҳамин ҳолат кухни трезаш ба хонаи дигари пайваст кардагӣ. ҳамин ҳолат хулоса иҷа мешавад дӯстон дуюм хона.
میله بردار عزیز همین حالات مسئله رازی خوش نه نرخی خونه را دوستان من میگم 480,000 سوم با انشالله که سودا دارم مردم تیک توک اینستاگرام فیسبوک تلگرام معلومات های خونه در اپلیکیشن واتساپ از ذکر میپرویم нархаш 480,000 сум бо муомила дорад. диден дӯстон наворахтон эълони чорум мегзарем ака ова бинен бовар кунед даҷа ҳатто ки метавонед ки шумо овбозӣ кунед бо фарзандакутон ин хона дар куҷо қарор дорад дӯстон хонаи пешниҳод кардаи мо дар ноҳияи вахш аст дар савхози вахш хулоса дар деҳаи муҳоҷирон иборат аз 8 сотиқ замин ва ду дархона анамин хона аст дӯстон нарх гуфта истодан 140,000 сомонӣ боз муомилаи зебо аз номи канали ман ҳатман бардоро занг бизанед рақамҳои 10 00 21 822 ватсап дорад дӯстони азиз марҳамат муроҷиат кунед як веранти яъне ки дарозиш 10 метра 10 метр ҳаст хулоса об ва барқ ҳаст дӯстон доимӣ аст ҳуҷҷатош 100% мактаб ва медпункт дар назди хона аст хаб бачам эълони панҷум мегзарем рақамҳои гузошта шудада ҳатман занг бизанед боз хонаи фурӯшӣ дӯстон дар ноҳияи восеъ аст дар деҳаи шобика иборат аз 3 ҳуҷра 6 сотиқ замин нархаш бошад 380,000 сомонӣ боз муомилаи зебо аз номи канали ман бародарҷоно маоли фарзанддор нестам хулоса иҷодаи ҷиянакай амора гуфтам рақамҳои +7 930 996 38 50 ватсап дорад ва рақамҳои 985 42 49 48 дар ин бошад низ ватсап ҳастон як калидор кухниву анҷемхона ва аловхона ҳаммому ҳоҷатхона дӯстон ҳаст обу барқ дорад хулоса ин тараф обод аст мактаб медпункт ва масҷид дар наздикиш ҳама чиз хулоса бо чизи чораш фурӯхта мешавад холин парда кондитсионер термекс стиральни машина дигар хулоса эълони шашум мегзарем мо дар душанбе дар ноҳияи рӯдакӣ назди поликлиникаи нав маркази саломатии ноҳияи рӯдакӣ бачаи азиз адресоро шумо гӯш кунед ки мақсад беҳуда зангзанӣ беҳуда омадан вақти худтонам нагирен вақти мисол соҳибхонара мисол ман адреса хушука нишонтон метам баъд иншоалло мефаҳмед айканечкаи 41 омадем дӯстон баъдан мешавад бозори сафина баъдан мешавад пту баъдан мешавад маркази саломатии ноҳияи рӯдакӣ баъдан доми 13 этажа хонаи мо дар этажи 6 дӯстон қарор дорад дари галавни дӯстон вақте ки айдар медуроем дӯстон иҷа як калидорча мешавад инам хелки омадем тарафи дасти чап перегородкаи ҳоҷатхона дӯстон ина перегородкаи ҳоҷатхона баъдан мешавад даимир тарафи дасти чап баня ина калони хушу дӯстон баняш мерем далчи ин тараф мегардем якум дуюм сеюм мешавад дӯстон нигоҳ кунед ака бачаи азиз якум хона дӯстон ин амира шумо метавонед кухни кунед бачако кухни кунед якумаш маркази саломатӣ дидед бачаи азиз ина якум иҷа мешавад дӯстон дуюм дуюмшам раҳа нигоҳ мекунам бачаҳо тирезара дидед раҳа нигоҳ мекунам ана баъд мешавад бо сеюм дӯстон иҷа сеюм сеюмаш нархи хона 350,000 сом бо муомила дорад
инак мегзарем ба аёлони ҳафтумон. миси ҳар вақта тай дом даем. ай ҳами дом ма беҳад бисёр хона навор мекунам. ин ҳаминҷа дӯстон бояд хонаи габрумага нигоҳ кунем. ин ҳами дома десен ин тарафш дай. ина дома диден. хонаи мо ана ҳами домда ай ӯ тараф мерем ози нишон метавам. тирезара бинен. ана ҳамин ду тиреза ахиран десен. ана ҳами хонаи мо дӯстои азиз. ин поёнаш соколна ёда кор надорем. фақат аму қабати якм этажда кор дорем. далши бинем бачаҳо. бисмиллаҳи роҳмани роҳим. дари главни дӯстои азиз, дари главни вақте медроем як кафелкадагӣ хоб инами ҳолат ина дӯстон як хона ду хона нишон метам бо инҷа агар фаратон бо мешинем там гуфтам ин хеле чиё хеле чизо дорам ина дӯстои азиз ина шифанерош ай бо ҷоҳӯӣ мешава у ҷоҳӯӣ мешава ина қисми паталокш ёкунда инами ҳолат инҷа як хона дӯстон як хонаи хушроҳакадагӣ фасон инами ҳолат дидем дӯстон инҷа бо тирезаш масъалаи абоиша бинем абои кадаги хушроҳ дизайни фасон паталока бинем чиқа хушроҳак хулосаи габинам хеле гапо масъалаи монтажаш ина дӯстон ина разведку варианте ки шумо мехоҳен бания ҳоҷатхона отдельный боша ина дӯстони азиз ина дараш ҳоҷатхона ина ов ҳамин ҳолат инҷа боша ҷои душ стиральная машина ҳамин ҳолат инҷа боша хонаи дуюм хонаи детский ина дӯстон инами ҳолат хулосаи гап инами хеле инҷа боша агар кухниш бачак азиз мегзарем ба аёлони ҳаштумон дӯстон. мо дар ки ҷоем дар душанбе рӯ ба рӯи бозори кушониён қарор дорем дӯстон ина рӯ ба рӯи бозори кушониён фикр мекунем дига ягон савол намешавад чунки бозори кушониён дар душанбе болои ваданасоста қарор дорад дӯстон ин тарафаш фаҳмоай шумо дар мактабу масҷида нишон битама баъд хонавора баъд ҷамъбаст мекунем ин ҳами дӯстон мактаб пушти здани масҷидай границаи хонаи мо ки ҷоай ин ҳами хел граница мешава ин ҳами хел мерава як хона ду хона сета подвал ин инҷа дӯстон гараҷи мошин диден ин ҳами ҳолат дӯстои азиз бачакои инстаграм тикток телеграм ютуб хоҳишаи ҳаматон навора дастгирӣ кунен ҳамин каси мара тамошо мекунад видеода лайк монен дар канал подписатсия кунен иншоалло ки сауду тв далши дар хизмат ҳамин навора ку пурраш дар ютуб канали сауду тв гузарен тамошо кунен баша азиз ина инҷа бача азиз подвал инҷа хонаи дуюм дӯстон инҷа подвалаш ина дӯстон якта дута сета подвал инҷа гараҷ ина ин тараф граница дӯстои азиз дар масъалаи нархи ҳамин хона 620,000 сомон бо муомила маълумоти пурра оиди ҳамин хона дӯстон тарафи дасти чап номеро мондагай зер кунед адресо пони мебуроя 620 бо муомила дора лайкҳоро монен дар канал подписатсия кунен зинда бошед бачаҳо раҳмат ки моро тамошо мекунед мегзарем ба аёлони наҳумон дӯстон. мо дар киҷо қарор дорем дар шаҳри душанбе дар ноҳияи рӯдакӣ дар кӯчаи исмоили сомонӣ дӯстон дар гардиши мис
доме ки имрӯз ман пешниҳодтон мекунам доми 13 ошунаага аст. Квартирамон бошад дар 7 ошуна қарор дорад. бубинед дӯстон, ҳолати квартира айни ҳол дар ҳисоби коробка аст. дар ҳисоби коробка иборат аз 3 дархона ва 60 метри квадратӣ. 370,000 сомонӣ нарх. Боз муомилаи ҳатман зебош аз номи канали ман ба дили пир ҳатман шумо дӯстон занг занед. Рақамҳои 714 41 41 14 телефони дастии акамон аст ва +7 919 318 26 21 дар ин бошад WhatsApp дорад. ана ҳамин доме ки дӯстон пешниҳодтон кардаистам таш яъне ки парковка мешавад. Тая ана ҳамин дом парковка мешавад. Сокл намешавад ки хулоса ба мардум тақсим кунанд. Не дӯстон, айтреза нигоҳ мекунед дӯстон, бибинед шаҳрака изебогира бинед. хулоса ба тамом шукри худо рӯзторӯз обод шуда истодааст. рафта дидаантон шаҳртай ба чашми сар боз дигар аст. хулоса ина метавонед ки дӯстон ҳатман рақамҳои гузошта шуда ҳатман занг бизанед, аз наздик рафта бинед. ва баъдан барои қабули реклама дӯстон, дар аввал ва дар охир ман рақамҳо мемонам. сайтҳои мо зиёде бардуро, метавонед ки шумо муроҷиат кунед. аз наздик рафта видеонавори зинда мекунем хонаҳои шуморо низ ва дар муддати кӯтоҳ насиб бошад савдо мекунем метем. дар ҳамин масъалаи недвижимост хона ва квартираҳо. ин ҳамин номерои ман дӯстон, ҳатман муроҷиат кунед. ба эълони даҳум мегзарем дӯстон. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи шаҳри нав. дӯстон, шаҳри нав дар душанбе мақсад ӯ қайдур нест, ба монанди кӯлобу душанбе, хулосаи хеле раи дурам нестайда, наздика да душанбе. анамин шаҳри нав дар ҷамоати деҳотӣ чуст деҳаи хоҷа кулпуш инчунин деҳа қарор дорад. дӯстон, чунин деҳа ҳаст дар ноҳияи шаҳри нав, дар ҷамоати деҳати чуст, дар деҳаи хоҷа купуст. хоҷа купуш гуфтанем дӯстон, бахши зиёд, яъне ки инсон бехато намешавад. дорои 8 сотиқ ва 3 дархона. чихе ки худатон дида истодаин. хоб 6/3 кухня ҳаст, 3/4 ҳаммом аст дӯстон, 2/3 бошад ана ҳоҷатхона. обу свет дорад. документҳо ҳастад дӯстон. рости акамам мега хонаро барои хидмат кардем, яъне ки боз каме мушкилот ба русӣ проблема шид меган, яъне ки маблағ лозим дӯстон, аз ҳамин сабаб мефурӯшем. мактабу масҷид максимали гирем бардор азиз 300 метр дуртарак ҳаст. инчунин бигем ки дӯстон масъалаи алишиш ҳаста ё ки неста, даи масъала яъне ки фикр дошта бошем дӯстон. Не, масъала алишиш нест, фақат маблағи тайёр кор. то района анами хона хулоса 8 километр дуртар аст. рақамҳои 3 то 5 14 охираш 19 акамон WhatsApp дорад. марамат метавонем ки муроҷиат кунем. нархи гузошта шуда 450,000 сомонӣ. бениҳоят муомилаи хуб, муомилаи нағз. дӯстон, ба дили пир ҳатман занг бизанен, аз номи канали ман аст. хулоса бардор азиз, меҳнат мекунем. ба шумо яъне ки хона ё ки квартираҳо пешниҳод мекунем бардор азиз. дастгириҳо аз ду тараф шавад, қарсак аз ду тараф хулоса мебарояд. обуна шавем бардорҷоно, хоҳишмандам аз шумо лайкҳоро ҳатман бизанен. ҳолати хона дӯстон айни ҳол дар ҳисоби коробка аст, аммо ба хишти пухта кардагиай. касе ки агар мақсад багира бардор азиз бурд мекунаву бохт не. ба хишти пухта хонаҳои шумо сараввал ки дар тобистон нарм мешавад, яъне ки салқин, дар зимистону хонаҳоро гарм мегирад. анами хишти пухта бардоро интихоб аз шумо бардоро. ман пешниҳод мекунам ба касоне ки аз шумо таби дилатон бошад интихоб кунед. рафта аз наздик дидани шумо шарт аст. хулоса агар харидори ҳаққӣ бошед. мактаб мағозаҳо наздик аст. ҳуҷҷатҳои хонаҳо дӯстон ҳамаш ҳаст. даи масъала оне ки мушкил нест. ҳамин қадар ки ҳолат айни ҳол дар ҳисоби коробка. 8 сотиқай 3 дар хонаи дигар чид мефора бардорҷон. 450 ака меганам хел. неки бу муомила дора. ба эълони 11 мегзарем дӯстон. квартира фурӯши айни ҳол дар шаҳри бохтар аст, яъне ки дар Қурғонтепа.
дар боғи Гарадел, дар боғи Гарадел, хулоса гап да сентр дар нами квартира пешниҳод кардаи ман дӯстон, иборат аз 2 ҳуҷра 52 метри квадратӣ. рақамҳои 104 00 18 17 дӯстамон телефони дастӣ дорад ва рақамҳои 908 81 17 74 дар ин боша ватсап аст. наздикишта хулоса ҳама чиз ҳаст. нуқтаҳои хизматрасонӣ ки ба мо шумо дӯстон лозим аст ҳаст. пас яъни об свет дорад. дом бошад доми сиёҳшонагаи кирпични аст, хеле домо ҳаст дӯстон. доми майдаке хулоса. документош ҳамаш ҳаст. 52 квадрат, хулоса квадратш низ бад нест. хитон дидаи суден. 2 ҳуҷрага. ҳолати квартира состояниш ана михел. дӯстон 500 000 сомонӣ нарх гуфта истодаам. ана мин квартира ки дар сентрай. фикр кунед ки бардорҷон чӣ беқай хонаҳо квартираҳо қиматши дистан, нарх навора сараввал ман намемонам. ана аз сабабе ки бисёр бад дами квартира харидан мардум шавқ кард, завқ кард, аз ҳамин сабаб нарх наво каме гарон. хулоса залш ана мехонара залш бардор азиз 5 ба 3.5 май, спанч боша 3 ба 4 ай, проект дам хиломагия хулоса ҳамаш тамоми намуди техника транспортҳо хулоса рафта омодан мегирад. дар хизмати шумо аст дӯстон. манзили макони ободаи пешниҳод кардан аз мо. ман ягон те аз шуморо мақсад маҷбур карда наметавонам ки ин меънои бардор намехонад бояд бихарид. не дӯстон, расидем ба анҷоми барнома. рӯи хотири меҳнатҳои мо дӯстон лайкҳоро бизанед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. баъдан барои қабули кама шумо аз кадом нуқтаи ҷумҳурии тоҷикистони худмон хулоса хона дошта бошед, агар барои савдо кардан, барои зуд фурӯхтан ба рақамҳо дӯстон метавонед ки шумо муроҷиат кинед. ютуб, тиктоки, инстаграм, телеграм хулоса ҳаст. мо хонаҳои шуморо низ дӯстон дар муддати кӯтоҳ паста радса мекунем ки савдо карда битем. ба шумо ташаккур ки то ҳамин дам бо ман бадед наворо тамошо кардем. ман аз ин миннатдор. то наврҳои оянда худованд ёр мададгортон бошад. паноҳтон ба худо дӯстон.